олами иҳотаи мо аҷиб ва ғайриқобили пешбинӣ аст ва пеш аз ҳама ба шарофати одамони ғайриоддӣ, ки дар қисматҳои гуногуни сайёра зиндагӣ мекунанд. Дар байни онҳо одамоне ҳастанд, ки ҳикояҳои аҷибашон, намуди зоҳири ғайриоддӣ ё рафтори аҷибе диққати ҳамаро ба худ ҷалб мекунад. дар бораи инҳо мо имрӯз маълумот медиҳем. дар Соединени Штати таваллуд шуд хурдтарин одам бо номи Ник Смит. ҷавон айни ҳол 22 сол дорад. қадду қоматаш ба мисли кӯдаки 3 сола шабоҳат дорад. Ин ҷавон либосҳояшро аз дукони кӯдакона харидорӣ мекунад. аъзои оилаашон қадду қомати маъмулӣ доранд ва қаддашон 107 сантиметр мебошад. бародаронаш Смит ба қадду қомати худаш нигоҳ накарда ба варзиш ва бозиҳо машғул мешавад. духтурҳо Смитро дар баданаш ягон мушкилиро ташхис надоданд ва ӯро ҷавони солим ҳам меноманд. Смит брейкдаунро ва мультфилми Спанҷ Бобро хеле дӯст медорад ва мухлисӣ мекунад. ин духтар айни ҳол 27 сола мебошад. аз сабаби модарзодӣ ӯ бепой таваллуд шудааст. аъзоёни оилаи вай аз ӯ рӯй мегардонанд. вай ба варзиш хеле ҳам алоқаманд мешавад ва аъзоёни оилаи ӯ хабардор шуданд ва ӯро ба гимнастика супурданд ва гимнастикаи ҳаёти ӯро тағйир дод. Джем яке аз беҳтарин варзишгар дар гимнастика шуд. рақиби ӯ Доманико Мокину аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ки соҳиби медали тилло дар мусобиқаи олимпӣ ғолиб шуда буд. Джем ҳатто бо надоштани пой рекорди ӯро шикаст. ҷолибаш дар ин ҷост, ки Доманико хоҳари Джем буд. нависандаи амрикоӣ соҳиби 3 фарзанд мебошад. вай ин фарзандонро худаш таваллуд кардааст. ин ҳайратовар аст. вай дар гузашта ҳақиқат духтар буд ва бо мурури замон вай аз будан даст мекашад. мехоҳад, ки чун мард зиндагӣ намояд ва ӯ ба корҳои мардона машғул мешавад ва дар мусобиқаҳо ӯро чун мард мешиносанд. рӯи занонаашро бо пластический оператсия ба мард табдил медиҳад ва ба орзуаш мерасад. Томас худро дар қайд чун мард сабт кардааст ва ҳоло ҳам ҳомила аст. Томас дар бораи саргузашташ ва оилааш якчанд китоб ҳам навиштааст. хонандаи ҳиндӣ Гаган Сатиш худ ин қобилиятро ба даст овардааст, ки вай бо тамрини ҳаррӯза тавонист рекорд дар рондани ролик соҳиб шавад. дар видео бинед, ки ӯ тавонист дар 122 сония масофаи 40 метраро, ки вай аз замин 7 мм баланд буд, тай кунад. ин бо 7 нафари дигар машқ мекунад ва дар YouTube бо номи Биядо канал ҳам доранд. Максвелл бо маҳорати чапа гардондани пойҳояш рекорди ҷаҳонӣ ба даст овардааст ва дар китоби Гиннес чун марди пойҳояшро ба 120 градус мегардонад сабт шудааст. хуб бародаро, видеои имрӯза дар ин ҷо ба охир мерасад. шумо ҳатман дар канал подписатсия ва лайк гузоред. хуб, то видеоҳои оянда.